салом арз мекунам ба кулли тамошобинони имшаб лайв. номан аст ман Муборриз Усмонов. барои хушбахтии одами муосир чӣ лозим аст? корҳо зиёданд ва вақт ҳатто ба чизҳои муҳимтарин камӣ мекунанд. барои дар навбат наистодан ба вазъиятҳои хандаовар нафтидан, ба ҳар гуна расмиятҳо вақт сарфа накардан чӣ бояд кард? ба хизматрасонии нави Мегафон ҳамёни мобилӣ дар замимаи Мегафон Лайв кор хеле осон гардид. ҳисобҳоро дар як лаҳза пардохт намо, дар дил хоҳ вақту макон. ба хизматрасонии ҳамёни мобилӣ ҳаёт хеле осон шуд. Мегафон, имкониятҳои қуллай аз ту оғоз меёбанд. ин навбат меҳмоне ки бениҳоят чукам дар ҳамон комментарио бениҳоят зиёд дархост карданд. ман намедонам агар ҳар як видеое ки мо мемондем, ҳар як меҳмоне ки мо даъват мекардем, дар он ҷо ҳатман менавистанд ки шонемсиро фарёд кунед, шонемсиро фарёд кунед. ва мо имрӯз шонемсиро фарёд кардем. ман шуморо хушомадед мегӯям. Шаҳбоз, номи аслии шумо Шаҳбоз аст ва метавонед ки саломи худро расонед ба тамошобинён. баъдан суҳбатро оғоз мекунем. Салому алейкум ба ҳама касое ки тамошо доранд ва гуфти урсо ки приятное вақте мешунавад ки дар комментария дигарҳо ҳамтара дархост мекунанд. хотя ман чандин каналҳо чандин барномаҳо мо дар интервю саволҷавобо дорам. ну видимо мухлисои ма мехоҳам бо чизаи дигар бо бифаҳманд ҳама. хотя ман намедонам чӣ ражда дорам барои фаҳмидани шояд то ҷое ки ман медонам номи аслии шумо Шарипов Шаҳбоз аст. чаро барои худ номи саҳнавии шонемсиро интихоб кардед? барои мо ва умуман барои аудиторияи мо шавқовар аст донистан. ну расшифровка дора бигем он Шаҳбоз ороишдиҳандаи нутқ. Шаҳбоз ороишдиҳандаи нутқ, яъне ки аз ҳамин лиҳоз шумо интихоб кардед ин тахаллусро. зиёда аз чанд сол мешавад ки шумо 10 сол зиёд рэп иҷро мекунед? аз соли 2008. 10 сол мешавад. чӣ сабаб шуд, ки кӣ сабаб шуд ки шумо умуман ҳамин соҳаро интихоб кардед? рости сабаб як ҳамсинфум шид. ҳамсифатон ки дар мактаб репасар кард, баъд ҳавас буд ки ё метонистанд мана ё ки ҳасад буд ё ки ҳавас. ман дасти хор худам намедонам рости гап. яъне ки ҳамон ҳамсифи шумо сабаб шуд то ин ки шумо репро оғоз кунед. яъне ки шумо гуфтед ки ман аз шумо хубтар метавонам, барои ҳамин бояд ки не ман аз шумо хубтар метавонам набуд. чӣ хел бигем, ҳавас буд. мисол солое ки мо репои Масер Исмоилов гӯш мекардем, салом бачакону ё ки репи Масела бас без припев кайфота ранга маҷол причанг. мисол мо талабаи мактаб будем, хотя ай дарс мегирехтем, дар гӯшо наушник контрбозӣ мекардам, музикаи меомондагӣ буд, бисёр Масела бас гӯш мекардам, кемео гӯш мекардам. ҳавас пайдо шуд ки баъд мисол ҳамсинфу сар кард. ман мисол тасаввуроте надоштам ки барои реп хондан чӣ кор бояд кунӣ. хотя текст навистам метонистам, лекин намедонистам ки дар куҷо бояд барои запис кунӣ, чӣ хеле запис кунӣ. маълумот оидиёш надоштам. баъд дидем ки дар хона ба як компютер запис мекарданд. гуфтам хай марам хонатон дар запис кунам, беҳрӯз ном дошт. ки майли гап нест. баъд рафтем хонаям буда, хай запис кардем. хеле наушникое ки микрофон доранд ку ба воситаам хеле чизо, хай майда сар шидаем. гуфтам метавонед кадом тарона буд ки шуморо масалан бениҳоят машҳур карда буд? бештар треки 19 март ки 12 рӯзе ки чашмои ман надид офтоба, асос ҳамин қатъи ман машҳур шудам. 12 рӯзе ки чашмои ман надид офтоба, 12 шабе ки чашмои ман надидак хоба, 12 суткае ки омад ҳамагӣ як дачка бадхабари нохушӣ ахраник тоқат накад оча хоҳарчаде тимай. метавонед гуфте ки таронае ки масалан бисёр вақт тарона иҷро мекунед ё ки омад реп менависед, баъзан матни умуман суруд гӯям хатто суруди шумо писанд намеояд ба ини он нафар. чӣ гуна танқидҳоро ба сӯи худ шунида будед? масалан дар ёд доред ягон танқид ё зӯроварӣ? расти вақтҳои охир ман намедонам ҳози мухлис бигем ки маро ду тақсим кардагиай. ранге ки шони аввала мегана, шони ҳозира меган. фақат дар комментҳо як шикоята ки стили аввала зур буд, репои аввала соз буд. вобщем шони аввала хубтар буд мегӯяд чӣ ман шони ҳозира дар. пиштиве ки ҳозира репои ман фақат ҳаётия, аввал бисёртар ошиқӣ буд. خیلی اول عاشق بودم خودم خیلی بچه‌ای عاشق خیلی از من بودم زندگی نمیشه رنگ اول خونده و خیلی بازی اصلا کدام موضوع هست؟ بازی اساس در موضوع می حیاتی زندگی
یعنی таронаҳое ки яканза маънои файласуфона дорад. бале ҳам хеле қайд кунам меша. Ман ёд дорам соли 2015 шумо гуфта будед ки ҳамчун продюсер барои нафароне ки реп иҷро мекунанд ҷавонон фаъолияти худро давом медиҳанд, шумо продюсер ҳастед. Айни ҳол чи аст? Ҳамин раванд идома дорад ё ин ки не ин раванд мо рости як ду кас қати мехостем ҳамкорӣ кунем, аммо мутаассифона нашид. Шояд хуб шид ки нашид. бо ки мехостеду нашуд? Не хай як ду нафаре буд ки дар кор нестам ё. Яъне ки шумо мехостед кӯмак кунед, аммо нашуд. Не масъалати мо ин буд ки постепенно ма рано или поздно як шаб саҳар дуравар як ситораи рӯшан хомӯш мешавад. Дамидани субҳати рӯшаниш дигар ноаён мешавад. боз шаб бинам бо ситораи нав назари инсон дигар тарафа дигар ситораро ҷилоша мебинад. Ба ҳамин хотир мо мехостем ки ситораи дигар тарафа аллакай интихоб кунем ки ки мутаассифона шаб нарасида ҷилои хучона нишон надода во камтар медонистанд ки шаб ҳангоми шаб омадан назари мардум аму тарафа шумо айни замон студияи худро доред, дуруст? Не. Надоред студия? Пештар доштед ягон? Не. Умуман надоштед. Яъне ки шумо аз маблағҳои худ мехостед ки онҳоро истеъдодашонро мақсад руштед? ихе буд ки маблағ сарф кунем вода чтоб як чи шавам се ки ма да худам позволять карда наметонистам да вақтш давор аз худ кунем бишавана оянда хеле фоидаи во бо масъулият кунем 50 на 50 тақсим. Ман назреб ягон фоидаи дам мумкин аст ё ин ки не? Масалан ман бо бисёр нафарон ҳам суҳбат шудам, алахусус бо реперони машҳур ва мегӯянд ки мумкин нест. Шумо чӣ мегӯед дар ин маврид? Шумо низ яке аз реперон ҳастед машҳур дар ҷумҳурӣ. Агар бародар мисол машаку савол ай савол пайдо мешавад мехаст агар ки айреп пул кор карда намешид айни ҳол ман дар рӯпари шумо давҷаштагӣ набудам. Намедонам ман чӣ гуна пайвастагӣ дорад пул доштани шумо ё надоштани шумо. Барои ман шӯҳрати шумо шавқор аст. Каде не аве ки агар ки айреп пул кор карда намешид мисол ман ҳамчун репер мухлис намедоштам тра талаб намекардана ту маро файрод намекардӣ. Шумо соли 2017 дар як навор муроҷиат карда мегӯед ки бо реп тиҷи ҳамкорӣ кардан намехоҳед. Будам хечис? Бале. Аммо айни замон агар ба сомонаи реп тиҷи назар кунем, қариб ҳар ҳафта шумо ғолиби озмунҳои реп ҳафта мешавад ки чӣ тавр розӣ шудед бо ин сомона ҳамкорӣ кардан? Ман ба ин сомона ҳамкорӣ накардастам, ман ба ин сомона сумои ҳамин сомонаро гирифтастам тамом. Айн ҳамкорӣ намешавад вақте ки шумо яъне ки шумо ба он саҳифа аллакай таронаи худро мемонед. Ин бевосита ҳамкорӣ аст. Агар масалан мо шумо ин то як андоза раванди интервю гирифтани ман, мусоҳиба гирифтани манам ин як раванди ҳамкорӣ аст. Чӣ гуфтанем оиди ҳамкорӣ? Мисол ман аввал дар ютуби хидм мепартам. Асос канали хидмда мепартам, баъд мегирам мепартам. Асос чиз хости мухлисои ман мехоҳанд ки дар байни ҳамун реперо маро якм дидан. Ҳар ҳафта чӣ қадар маблағ бурд мекардед? Ман ҳар ҳафта намепартам трек. Ин ҳози нами ҳафта партагим ду репартфутам якм диим рафтаистам. Ҳар даш реп шумо аст? Якм диим ҷо. Наман ки ман рептиҷида ба фикрам ба рекорд ман ду бор рекорд задам ки як рекорде кардем ки дим бора рекорди мара ҳеч кан нагзашт бо худам гузаштам. Чӣ рекорд буд? Мисол 1 2 3 4 5 та ҷо дора суметам 1 2 3 4 5 та поли ман гирифтагием. Чӣ қадар маблағ аст омад дар он ҷо? Ман рости намедонам. Бегиред ман пул. Якм ҷо 750 сум ё ки 800 сум мехерия. Бисёр нақс, бисёр нақс. Ман асосан моҳонаша дӯст медорам. Як моҳ дар як ҳар моҳ бо X-Track мешава. Уҷа касе якм ҷора бигира Galaxy S9 медодан. Ин моҳ Galaxy S9 Plus-ум додан, удов S9 простой на ин моҳи навбатӣ насиб куна S10 мемондиям. иштирок мекунед? ва фикри шумо чаро аслан аудиторияи ҷавонони то 20 сола аз байни реперон танҳо ба шумо мухлисӣ мекунанд? Ман аҳамият додам, онҳо ҷавон ҳастанд, наврас ҳастанд то якан ҷо, ки то 20 сола. Худованд ризқи деҳқона дар нуки калан додагиай. Мехаст? Хайр аст ки ман дар дасти ҳамон то 20 соларо будай. Шояд мавзӯи таронаҳои шумо барои онҳо наздик аст. Не, мисол ҳаст одамое ки калонсолаам гӯш мекунанд бародар. Мо ба воситаи диск, диск центро мехарам. Мисоли гап медонем ки мо дигар ози шаҳр да калон омайда интернет аст, не ки дигар шаҳри қишлоқҳои мо да надорам воситаи интернет фалчи нест. Баъд калоное ки калонсолое ки гӯш мекунанд ҳаст, ҳатто ай падар модари ма да калонсоло аз зана мардое ки гӯш мекунанд,
ода ба фикри ма як кор кунем хона чиз барем ба фарзандо хубтара чема ишта комментария нависам мара поддержка кардам ода и чиз диги метарай. Что нужно современному человеку для счастья? Дел так много, а времени не хватает даже на самое важное. Что делать, чтобы не стоять в очередях? Не попадать в смешные ситуации? Не тратить время на бесчисленные формальности? Все стало намного проще с новой услугой Мегафон кошелек в приложении Мегафон Лайф. Оплачивай счета моментально, в любом месте и в любое время. С услугой Мегафон кошелек жить стало проще. Мегафон. Удобства начинаются с тебя. با فکر شما چرا من سرودی بی‌وفا که با تخمین اودینای و دویت اجرا کرده بودید در سالن یوتیوب از همه سیر تماشابین‌ترین سرود شما شده است چرا با همین سراینده همچون یک چنین سرودی دیگری نیست سرایده بوده در یادم است با همین تخمین پای تخمین با تخمین یک چند ترانه دیگه اجرا کرده بودید ولی اهمیتی شما بسیار ترانه رو اجرا میکنید ولی یگان این ترانه رو من دیدم تماشا کردم از اون ترانه که پرمضمونی که شما دیگر اجرا کرده بودید این ترانه مثلا تو یک اندازه اینقدر هم زور نیست از لحاظ متن از لحاظ موضوع از لحاظ محتوا همون ترانه از همه ترانه مشهوری شما Devo nago, ma cofonato ti immagino nasci da marato parto te signorita Cina rasetta, gabza te me khosta gita Doza muzika ta gita baskı İşte dami boşa can baskı Raskı draksan ve khoy tolte Da bolo yallo vidite olte Devo nago ваша ҳолате ки мисол як чиз тайёрӣ мебинӣ меҳнат мекунӣ моҳ мезанӣ ҳамон чиз қабул намекунад халқ ин чизе аст ки нами ним соат аминашаки мехӯрӣ мебинӣ ки ҳамон гузашт همین ترانه با تخمینه اودینای در چقدر وقت آماده شده بود این ترانه агар ма бигӯмон ки ранги худ таъриф кунӣ буране ки апай тахминақшон шоида ним соат каштагӣ нест در نیم ساعت این ترانه رو آماده дар کرد такси то студия рафтан нанавистем نخرات چی гунаҳ шуда аз нахороте ки нақароти тахмина апай тахмина тахчон тайёр кардагӣ бинон چون ترانه شما جایی که شما رو می‌فهمید اما رو انتخاب کردید این ترانه بنیاد مشهور شده بود ну хай машҳур шида ки برای شما پسند است من این ترانه این خودتون گوش میکنید не ман арости сурдих ма гӯш намекунам یگان مراتب ягон вақт ам гӯш кунам як байди чӣ дорум учаҷон бахш бачата ки қапида грай каҷа ами бештар шои ҳаёти химай این درباره شما است این ترانه бале یعنی که شما راهی نادرست رو انتخاب کردید در ну ҷавоб агар ки мисол ман пишти ишқ мактаба партофтам ман ҳама донишгоҳ универ гуфт ман реп қапидам ҳама фамилияша ба қувват кард диплом гирифт ман номи шон ман ба қувват кардам ҳамин хел یکی این ترانه من ترانه است که ترجمه حال شماست бале اما گفتید که سراول شما عاشق شدید همه مکتب خوند با کی عاشق شده بود چگونه این حادثه من در بسیار ترانه‌های شما هم گوش میکنم تا اونی که وای دختر گویا پوشایمان شده از намеша ки одамои зандор намехоҳ солора уже натер عموما چند ترانه داره در فعالیت ман то худу намедонам تقریبا тақрибан 600 700 600 700 ترانه مثلا هر یک نفر ایجادکار با طور خود این اون ترانه رو اجرا میکنند مثلا شما چگونه ترانه اجرا میکنید اصلا وقتی که متن نوشتن این کار به نهایت دشوار است با فکر من کار آسان نیست بلکه قافیه با قافیه باید بیاید دیگر است این است من وقتی که تو این موضوع رو باید با پورگی انعکاس کنی شما چگونه ایجاد میکنید мо да як жанри дига аст фристайл خوب ба хабар аст на жанр بله فریستایل مثلا мисол یک بار яъне ки чизере ки да гирдат вот допустим мисоли дия ма барои пеш рафтан дар инами соҳаи реп ҳаракат кардем ки имрӯз шиштам дар байни чорта свет ма барои далчи пеш рафтану мекунам мубориза ма то ки убедид кунам дар ин ҷа акай мубориза касое ки ягон тараф нигоҳ дорен салом қадди шумо ҳузур дора ҳамин ҷа дар шон биҷиқ лайка подпискара кун зиёд ки якакам тараф хирсанд шава ба ҳиссиёт мисол беҳтарин аҳсан яъне ки ин фристайл аст барои шумо эҷод кардан ягон душворӣ надорад не умуман не беҳтарин беҳтарин намедонам агар ин истеъдоди ғайриоддӣ аст медонед инро
ай куҷои миён намедонам ин гапҳо хеле даста қаторан даст меордорам мегам мара бугу мара беҳтарин ман асан мегӯям рости гап ҳамин худёзир масалан як порчаи репе ки иҷро кард шон ман намедонистем ки ин чиз мешавад намешавад ва ягон сохтакорӣ ҳам нест ин чизе ҳаст ки яку як бора пайдо мешавад бале яки шумо агар шаб аз хобатон хезонанд бедор кунанд гӯянд ки шон мавзӯъ ана ин мавзӯъ ҳастам хеле навор ҳамон хел наворам доред дар дил хо мавзӯъ тарона иҷро мекунед дар любой мавзӯъ дар любой ҳолат беҳтарин дар иҷодати шумо суруде ҳаст бо номи рақс кун чаро дар оҳанги ин суруд оҳанги суруди сарояндаи фаронсавӣ Уилли Виллиам истифода бурда шудааст Рақс кун танцпола тофте рақс кун ба моҳо чамолте даста боло ки вақте мехонда шонем си рақс кун банан таофте рақс кун танцпола тофте ростига ба соли 2019 на ба акай равшан яъне акай леро ҳамкорӣ сар кардем ки минусҳои авторски сохтестанд то ин ҷониб шумо таи қариб 10 соли фаъолияти худ минусҳои дуздиро истифода мекунед бале барои ки ҳамин 10 соли фаъолияти ман дар реп ягон фоида надошт акнун фоида ва акнун фоидаи репа фаҳмидестем ки мисол ютуб аст ки аст монетизатсия ки аст лични рекламаҳое ҳаст мисол ҳамин қадр худ гирифта мешавад дар як моҳ умуман шумо аз фаъолияти худ чӣ қадар кор мекунед намехоҳам ишофтан намехоҳед барои чӣ хай навора бисёриҳо мебинам ягон чиз махтум тақрибан ҳадди ақал тақрибан $300 $400 $300-400 Бале. ин кифоя аст барои зиндагии шумо мегӯям кӯзи шукр шакар зиёда гардад беҳтарин фаҳмам якчанд сол пеш дар сомонаи интернетӣ як наворе буд ки дар он ҷо шумо ҳамчун савдогари маркази дилерӣ кор мекардед Я вақт боз дар бозор ганҷа савдо дар яктана хай реп ҳич надод эстрада гузашта эстрада доду хай Эстрада нагзаштем, репати эстрада. Ама доштем, мақсад реп нашид короче, да, бигем. и просто наподоби вайн буд бигем мо и сохтакорӣ буд ин сохтакорӣ буд дукони ҳамун ҷураем буд ки ҳамун сиёнка дошт фаҳм умуман худатон дар зиндагӣ ба ғайр аз оне ки масалан дар ютуб фаъолият мекунед чӣ хеле гуфтед масалан рекламаҳо аст реп тиҷи аст дигар аст умуман машғулияти асосиятон чӣ аст кори асосиятон кори асосим то репа сар кардана видеомонтажник будам оператор будам туи сиёнка мекардам ва устои компютер будам ҳолиам наворбардорӣ мекунед ё ки не умуман ҳозир то қареб яке рӯзатон чӣ гуна мегӯяд масалан саҳар соати чанд мехезед куҷо меравед чӣ кор мекунед анами сархезиш проблема сар соати чанд хоб мекунем буматра бугмака саҳар соати чанд хоб мекунед баъди бомдод соати 7-8 саъат хоб мекунем то 3-4 бега қариб хоб баъдан боз мехезед бозам мехед такрар бо шав бидо ҳамсаратон ҳеч чиз намегӯянд ки шумо бисёр шабгардӣ ҳам мекунед ман рости дар ягон видеом оиди оилам намекунам оиди семейни савло ҷо шумо оиладор дар умум бале ман чанд фарзанд 3 фарзанд 3 фарзанд доред шабгардӣ мекунед думан бисёр вақт дар хона намешавед мисол шав бедор истодани мо баҳри пешрафтани зиндагии мо ҳамсаратон зид ҳастанд ё ин ки не оиди фаъолияти шумо ну ин чизо бигзор кам хел номаълум бона ҳаёти шахсии ман ҳаёти как шаҳбоз да шон дахолат накунад шону шаҳбоз ду одам яъне ки шон мс мо бо дигар нафар нишастем айни ҳол мо шон қайси суҳбат дорем биё дар бораи шаҳбоз гап назанем ай қафи одам гап задан хуб нест боз як саволи шавқовари дигар ба наздики шумо ҳамроҳи фирӯза ҳафизова дуэт сароида будед бале ин пешниҳод аз тарафи ки буд худатон ё ин ки фирӯза ҳафизова рози дил мекунам баҳри ту дата гӯё байдай ман қиссаи дарди хид дорум ту мегӣ ҳаяяй ошиқи чашмои химору пирсери ту неки насӯхта дама дили бемеҳри ту ҳастам менозам дар авҷи парвозам ман пур аз эҷозам бо қалбам дамсозам ман намедонам бисёри одамо хиёл мекунанд ки вақте ки тара як кас ду кас мешиноса ягон каса дуе да файрод кардани ягон ҷои айби изоай не апай фирӯза пешниҳод кардан яки ман шахсан розӣ будам қати апай фирӯза хондан як беҳтарин сарояндаҳо ҷои фахрам аст ҷои фахре ки ман қати фирӯза хондам ӯ арзандаи мисол агар ман медонистам ки ман пешниҳод кунам фирӯза қабул мекунам ман да оно пешниҳод мекардам не ки апай фирӯза шумо маро гуфтам
умуман фаъолияти шумо айни замон ҳамчун блогер аст, вале дар YouTube асосан фаъолият мекунед. Ҳам репам иҷро мекунед. бале ҳам реп ҳам блог. ҳам блог. фаҳмо. Ман ташаккур мегӯям барои шумо, Шон ки имрӯз омадед, моро ҳамроҳӣ кардед. Бисёр суҳбати самимӣ буд. Шумо як шахсияте ҳастед, ки дар иҷодиёт шахсияти чӣ гӯям ғайриоддӣ, нафаре ки бениҳоят машҳур ва пеш аз ҳама инсони хоксор. Ин бисёр муҳим аст. Мо барои шумо, барои наздикони шумо, барои оилатон, волидайнатон бурдборӣ саломатихон ҳастем. Бигзор ҳамаи корҳои шумо хуб бошанд. интизор ҳастем ин навбат мо як интервюи дигарро, интервю бисёр ҷиддӣ буд. Интизор ҳастем як интервюи дигарро дар дигар ҷой, умуман бо як табиб волида. мумкин ки интервюи навбати мо туда барномаи ма иштирок кунем, мо тра даъват кунем. Беҳтарин, мо як беҳтарин. проекти нав кардастем Шон шоу. Шон наздик шуда меша. Шон шоу. мо муваффақият хоҳон ҳастем. Интизор ҳастем. Бозана хабари хуш. Шон шоуро тамошо кунед. Ташаккур мегӯям. Метавонед ягон таманниё дошта бошед, расонед ба тамошобинон, мухлисони худ. инсон дигар инсонҳоро ба ду табақа ҷудо мекунад, ки монанди фариштаи дасти рост, фариштаи хуб ва фариштаи дасти чап. яъне ки монанди фариштаву шайтон ҳама вақт мо фариштаро как беҳтарин хуб медонем, шайтон аллаин. инсониятам мо ҳамихе ба ду қисм ҷудо кардем, дӯст ва душман. барои дӯсто мо бениҳоят меҳрубонем, дига одамем, барои душмано дига одам. ва ман мехоҳам ҳам барои дӯст ва ҳам барои душманам як одам бошам, то есть як монанди як чиз бошам, дар намуна бошам, монанди як шамоле бошам, ки бигзор душмани ман шамоле ки ба сӯи шуморо мерам, ҳам ба дӯст ман, ҳам ба душман ман. бигзор дарои ман туфам кунӣ, шамол туфа дарои худат биёра, меҳрубонӣ тампартам, меҳрубонӣ барои худат бирав бародар. Ташаккур, ин буд барномаи имшаб лайв. Номаи ман Борис Усмонов. Во мехӯрем ҳафтаи оянда. Хайр.